ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 6 августи соли 2023 ва ба хонаи ман ташриф оварданд ду шахсияти бузурги ҷумҳурии мо. Як акамон Нурали Сафарович, собиқ сардухтури духтурхонаи Якум Советский ва ҳозир чӣ куҷода? донишгоҳи доценти кафедраи ҷарроҳӣ донишгоҳи тиббӣ ва полковник Дустов Қурбоналӣ, собиқ сардори транспортни милитсия УВДТ. Ман шогирди ҳамин кас. Хуш омадед ба хонаи ман. Нури дида тоҷисар, Нурали Сафарович, хуш омадед ба хонаи ман. Қурбони Дустович, хуш омадед ака Қурбоналӣ. Ин кас омадан бинанд ки як тамошо кунанд ангурҳои моро, чашанд ҳамин ангурҳое ки дар хонаи ман парвариш карда истодам. Ман бисёр шудам, бисёр хурсандам ки акаом хонаи ман омадан. Ба худо як курта бо гӯшт гирифтам. Хай худо хоҳад аз мана ин ангуракҳои шоҳонаю ангуракҳои хелоину велесу ҳусайни худамон ва багатир дастрас кардем. Камам мо шад агар дастрас кардем, хай ками моро бешнонед акаҷон. Хуш омадед ака. Ман медонам ки шумо барои пешрафти Тоҷикистон бисёр хизматҳои калон кардаги ҳастед, бисёр барои тинҷию амонӣ. Шумо акаҷон бисёр одаморо сиҳат кардед, бисёр саломатӣ бахшидед ба одамо. Ва ин ду шахси бузург ба хонаи ман омадан. Аҳли гурӯҳ ба ин ду шахс мо саломатӣ бардавом ва чӣ гӯям, димоғи хуш, вақти хуш хоҳонем. Акаҷон, хуш омадед ба хонаи ман. Ҳамон вақт биед, мана ҳозир мерем бо лимонхона тамошо мекунем. Акаҷон, бо дигар ангурҳоро тамошо мекунем. Анакал ҳамдиёрони азиз, биед ба хонаи ман. Марҳамат. Шумо барори кор. Раҳмат ака. Шумо барори кор, пешравӣ. Ман ҳамин дар паҳн кардан, зиёд кардани навъҳои ангур шумо дар қувваи иловагӣ худовандия ду. Мана ҳамин хел Тоҷикистони моро ҳамин хел боғ кунед. Раҳмат акаҷон, мо ҳамин ҳаракат карсодем ки баъди мирисагӣ ҳамин корро даст дадем ва ҳозир мехоҳем ки бо аз қафои писта шавем. Ҳамаи дашту доманҳои Тоҷикистону пур аз писта кунем. Ин фикри хуб аст. Дарахти писта бисёр шавад, писта дар Тоҷикистон бисёр шавад ва пистаи мо содирот шавад, пистаи тоҷик. Беҳтарин. Муваффақ бошед. Раҳмат акаҷон, шумоам хуш омадед. Ҳамдиёрони азиз, ҳама каса хуш омадед мегӯем меҳмонои маро.